дар пасманзари нигарониҳои ронандагони ширкатҳои таксӣ ки мегӯянд новобаста аз кор кардан ё накардан бояд дар рӯз 100 сомонӣ ба ширкат пардохт намоянд, Азим Иброҳим, вазири нақлиёти Тоҷикистон, ин иддаоҳоро рад кард. пештар он чизе ки шумо гуфтед қабл буд, ман ҳам шунида будам, лекин ҳозир дар тартиби нав ки кор мекунад намекунад маблағ месупорад, ин хел гап нест, пештар буд. чунин изҳороти вазири нақлиёт дар ҳолест ки ронандагон бар инанд ки агар ба кор набаромаданд, чун дигар рӯзҳои корӣ бояд 100 сомонӣ ба ширкат пардохт кунанд. ҳамчунин шикоят доранд ки маҷбуранд бе истироҳат кор кунанд. ман машина кредит гирифтам, зурум меояд, 7,500 сомон пул месупорам, бо ина 3000 сомон дига мисол пули чияй чӣ мегӯянд, я пули наи сатсман бишавад, 3000 сомон бо дар болои 7,500 10,500 сомон мо на риск рӯзимона пеш бурда метавонем, на мисол фарзандумона ягон чӣ харида метавонем, продукта карда намешавад, мисол ҳами чизоро як бор ақаллан 50 сомон мекардан, барои мо хеле чӣ мешид, сабук мешид вақти акаҷон. ҳукумати шаҳри Душанбе танҳо ба 4 ширкати мусофиркашонӣ иҷозаи фаъолият дода, шумораи умумии таксиҳоро то 12000 боло бурдааст. баҳсу мушкилоти ширкатҳои таксӣ дар Тоҷикистон масъалаи нав нест. дар гузашта мақомот баъзе аз ширкатҳоро муваззаф карда буданд ки мошинҳои кӯҳнаро ба хизматрасонӣ роҳ надиҳанд. тибқи қарори шаҳрдории Душанбе дар оянда тамоми таксиҳо бояд ба нерӯи барқ фаъолият кунанд.